ина духтарако акцияра бо раҳмуш беҳад акцияи хуб рафтаистай дар ҷои Зара анамхел ва якои хушрура болопӯшои фасони Дубая фақат ранги барбиша акцияи грандиозне эълон кардагиян ҳам тройкаш астай ҳам двоикаш астай ина минора медонен чанд сум кардагиян духтарако 800-900 сомонора 400 сомон кардагиян фақат анами рангша успет кунен духтарако янамуд зебандаям қа мезебатуна ина нигоҳ кунен да модела чихе зебандай хулоса нархошон 400 сомон тоза Дубай чиста ресторански ягонҷо рафтан варианти беҳад хушрӯ марҳамат каседа дар корай биёен бозори Корвон тарафи пажарка байни 1-2 дарвоза 111 магазина магазини Зара тамошо бино моделакора диден ишаишда хушрӯвай ишаишда хушрӯвай бовар кунен аҷоибодани бо тройка диден кирта дора болопӯш дора бо шарф дора мана 400 сомон кардомеша мегирен инами рангои барби ҳамаш 400 сомонӣ доставка низ доранд марҳамат муроҷиат кунен хушхабар духтарако нигоҳ кунен бренди Зара анамхел болопӯшакҳои фасони Дубай овардагай янамуд хушрӯчаан ира бинен акция эълон кардагиян марҳамат ина каседа дар корай ҳамаш бренди хитай ҳамаш бренди Зара бозори Корвон 1 дарвозаи пажарка ряди магазинҳои шишагӣ мешава 111 магазин Зара вайш плакаташ ҳастай фасонишона бинен чандика диёра 500 сомон 500 сомон духтарако ира бинен туй пӯшак ҷойравак ина вариантҳои беҳтарин ино ҳамаш ваёи борои фасоне ки то 1000 чандам 800 чандам мефурӯшанд ку ҳамтария ина ҳози бошад нархошон дидена 500 сомон кори дастира хушругиша диден 500 сомон модели шаишта фасона и шаишта фасон ина тамошо кунен ва авра бинен сангош ҳамаш сангои сваровски шишагӣ пуштош кати украшения дора диден духтаро марҳамат биёен духтарако касе имконияти омадан надора ку нависен доставкатон мекунанд марҳамат доставка доранд ира бинен охе бовар кунен ҳар рӯзе бори нав меомадай Зарада марҳамат метавонен биёен шумоям тамошо карда интихоб кунен хушрӯвае зебандаи фасони баъд як бор қафоша нишон тек ҷон мана марҳамат бренди Зара шарф доранд ҳама ино бо шарф доранд ина меша гуфтум ай пеш нишонтон битим ина марҳамат духтарако остинакша бинен чихе удобни материалошон сабукакай тобистонда ба ҳазур мепӯшен ина духтарако гӯлеки аймода намерава ина ми тиграй нигоҳ кунен охи ҳар рӯза я модели навш меброя аҷоибот нигоҳ кунен комбинированӣ кардагиян ҳам хушрӯ сабукак бархда буд ина ҳози моделҳои тобистонаш омадай нигоҳ кунен 4-5 намудай ҳам двойкаш астай ҳам тройкаш астай хулас кадомеша мегирен мағозаи Зарада бори навинка бренди Зарая бренди худшай духтарако марҳамат бори Дубай дасти аввал гапо бо нархи дастрас метавонен омада харидорӣ кунен шарфакошам кирташам хулас ҳамаш беҳтаринай тобистонда ба ҳазур туёда мепӯшен духтарако ҳаррӯзадам хушрӯвай моделора диден размеро бошад ҳамаш ҳастай нигоҳ кунен ишаишта фасон бозори Корвон тарафи пажарка байни 1-2 дарвоза 118 магазин магазини Зара вайш ҳастай плакаташ ҳаст ба осонӣ пайдо мекунен то 60 размер дория то 62 ҳатто размер дора диден духтарако нарх бошад 700 сомон 1000 чанд сумаян ина 700 сомонда шумода метия медонам ки дар ҷустуҷӯи киртои фасони тобистонаен духтарако марҳамат Зарада коллексияи нав омадагай охи я намуд хушрӯван ира бинен барои туй пӯшак барои ҳаррӯза ҳама намудаш астай ҳарир мақсудай материалош аст сабукак ипек будай ира бинен духтарако ира бинен иқа хушрӯван сабукак дар тобистон мепӯшен ҳама намудаш астай ина размеро то чандай размеро ҳамаш ҳаст ай 50 то 64 размер будай духтаро марҳамат ин модел дар бархит буд ку ина ҳози дар ипек омадай нархаш чанд пул 500 сомон ина каседа дар корай пеши Зара биёен духтаро вариантҳои беҳтарин ҳамагӣ 500 сомон бозори Корвон тарафи пажарка остинакоша бинен резинкаи чихо хушрӯ сангош сваровски ҳама шишагӣ байни 1-2 дарвоза мешавад духтаро ряди магазинҳои шишагӣ 111 магазини Зара ман рақамошам мемонам касе ки имконияти омадан надора ку омада наметонен духтаро нависен доставкатон мекунанд боз як модели фасони хушрӯ духтарако аз коллексияи нав нигоҳ кунен тобистонаяй модела бинен чихе хушрӯчай нархаш
600 сомон бо арзон мешавад. Духтарако марамат пеши зара биёен аҷоибот киртаакои Дубай овардагай ҳеҷ ҷода нестай ҳозии модел. Ира бархтиш буд ина ҳози бошад дар модели тобистона омадай ҳарир мақсуда материалш да омадагай сабукак мепӯшен дар тӯю дар мисол куҷое мерен. Хулоса варианти беҳтарин ҳамагӣ 600 сомон. 600 сомон. Размер то чанда? Размеро то 64 ҳастай. Ма остинакошона нишонтон дидим чихел удобненький хушрӯакай. Ира бинем то 64 размер ҳастай. Беҳад фасонакай дар ҳақиқат ҳам хушрӯай духтарако. Ира бинем иц рангш қимада махуште. Мана марамат нархшон 600 сомон бо арзон мешава. Биёен пеши Зара. Бозори Корвон тарафи Пажарка байни 1-2 дарвоза 111 магазин. Ряди магазинои шаги духтаро ҳамаш бори хичай бренди хичай Зарара духтаро бо нархи арзон дасти аввал метонен харидорӣ кунен. Ҳамира агар наворода дида бошед пеш аз замин акция 800 сомонӣ кардагӣ буд. Ҳозир бошад 600 сомон барои шумо бо арзон меша. Шок духтарако бовар мекунен Зара барои шумо инами чанд киртае ки дора ку 50 сомон кардагай. Амисё ҳая бори дига нишонте чанда дори ай Зара? 3 тамондагай ё 4 тамондагай духтаро успет кунен на 300 сма киртара материалш маичня неке я бори дига бугум ки 3 та ё 4 та дига дора 50 сомонӣ кардагай. Ина муча боша 100 сомон кардагай я сафедча. Иям 1 та 2 тамондагай. Иям 100 сомон духтаро ишам 1 та 2 тамондагай. Ина распродажоша фаҳмондестам тона. Бад анай киртои ту ёнара чанд сом карди? 450 сомон якумсор балхай материалш мана киртои 800 сма. Аксиара бераҳмонаш бовар кунед. 700 сомон ба 450 сомон. Ина дар магазини Зара. Бозори Корвон тарафи Пажарка байни 1-2 дарвоза 111 магазин. Ҳамун сиёҳ чанд сма Зара? 450. Хахшвай 450 сомон. Авна металлик чанд сма? Идам 450. Ишам 450. Ва духтарако киртои Дубай, киртои фасон 450 сомон штагай дар мағозаи Зара. Рақамош ҳастай. Доставка дар корай. Марамат муроҷиат кунен доставкатон куна. Фасонакае. Мана ин модела бинен аҷоибот. Майли ҳамаш танай модел чанд сма кирташ? 1500 сомон модели новинка марҳамат нигоҳ кунен охи чихе хушрӯай аҷоибот киртои фасон хоҳед дидена Зара аз 50 сомона то 1,5 кирта дора марҳамат биёен аз наи бо дига цвечам буда дидем духтарако хушрӯ биёен аз наздик як борак тамошо кунен.